мардума бинен ҳама тамошо дора гулят кадесай ози майда мерем навҷода як зданияи баландаи бинем кучияй анҷора ҳамеша камера мекунед тамошо мекунед аҷоиб буд атмосфера вообще дига хела наздикии ҳамин венада ки парковка кардаем бачаҳо обязательно дроем як тамошо кунем беҳтарин бачаҳо мерем далшибо тамошо карда мерем одам бисёри баъд худам тоқа омадагиам гави мегардид тоқаоқа интересна нест ягон кас хати боши бо интереснитара пеши ҳамин здани омаде сабну мина омадам тамошо кунем кози нишон медем тамам хай бачаҳо дал шишна мерем видео бисёри бад меша дӯстушмо меган хушрӯи бадай барои вай биё нарем тамошо накунем ки шӯхӣ мекунам видеоро бисёри бад намекунем
аспода сувор меши, короче, тамошо мебаранд та гирди ҳами шаҳр центр хати. короче намехеда бачаҳо бисёри баъд савол шид ки комментариҳо дар инстаграм данависанд чихе бирем Европа, ай ҳама роҳҳои осонша гап занака чихе кунем. бачаҳо ай ҳама роҳҳои осонаш чихеле ки ман медонам далнабоишикӣ омадан ай ҳами визаи де драйверс қатӣ мехезен миёен баъд дигар далши чикоре ки мекунем форатон далнабоишикӣ мекунем форатон хай роҳҳош ҳастай бо ягон ҷои дигада кор мекунем. ҳами акаи наврӯз ҳамаша фаҳмондагӣ ай роҳҳои пулакишам роҳҳои бепулшам далнабои таж дар инстаграм намехе бачаҳо аҷоиб ай биёен беҳтарин ай ҳами россияра миллион бор хуб ай ҳами 3 моҳ шид мегардем дар ҳамиҷа ягон касози пурсидагӣ нест ай паспорти мара то ки ягон патент ё ки регистратсия ягон чи намепурсанд аҷоиб ай мардумаш мардуми хуб ай намехе бачаҳо